мо интизори садои уштаки довар ҳастем ки Саидҷон Зайниддинов ҳам оғози рақобати имрӯзаро барои мо шумо ишора карда истодааст. ин нуктаро ҳам ишора кунем ки аз рӯи баъзе аз маълумотҳо инҷо имконият барои футболбозони дастаи Регар пайдо мешавад. зарбаи нахустин ҷониби дарвоза, аммо ин зарба ба осонӣ бартараф карда шуд. Фирдавс боз як партофти дигар, ин дафъа бо пой, аммо тавре мебинем ин ҳолатҳо бартараф карда мешаванд ва баъдан як зарбаи бисёр ҳам хатарнок дарвозабон Куае Готсон ин зарбаро баргардонид. аз зарбаи кунҷи дарҳол тӯбро ба бозӣ даровардан футболбозони Регар. партофти навбатии тӯбро мебинем, зарба ва гол. инҷо билохира ба футболбозони дастаи Регар муяссар шуд ки ҳисобро кушоянд ва читавре мебинем дар оғози нимаи дуюми рақобат зарбаи задаи Абдухалил Воронов ба гол табдил ёфт. Фаридун Давлатов партофти тӯ ба сӯи инҷо имконияти навбатӣ барои Регар метавонад ки пайдо шавад. фурсати зарбазанӣ аст, зарба ва гол. ҳисоби намдагони гиромӣ 2-0 мешавад ва футболбозони Регар голи дуюмро ҳам ба дарвозаи ҳариф мезанад. Шерзод Маҳмадиев ҳисобро 2-0 карда истодааст. офсайд нест. ҳоло ин вазъият ҳам бартараф карда шуд ва бозигарони хатлон аз имконияти навбатии худ истифода бурда натавонистанд. партофти навбатӣ Нуриддин Амроқулов. офсайд нест барои ӯ. идомаи ҳаракатҳои ин футболбоз. зарба ва гол. зарба ва гол ҳарчанд таҷлил намекунад, зеро хело хуб медонад ки истиқбол аз гол дар чунин маврид ҷоиз нест, зеро ӯ дастбарвари бошгоҳи хатлон аст, аммо Нуриддин Амроқулов тавонист ки инҷо хело ҳам хуб бозӣ кунад, аз дифоъгар гузарад ва дар дақиқаи 4 иловагии голи сеюмро ба дарвозаи хатлон равон кунад. ба ин тартиб Регар бо ҳисоби хело ҳам калон 3-0 хатлонро дар хонаи худ мағлуб карда истодааст.